тамошобинони азиз, иқдом сар шуда истодааст. дар мағозаи молҳои техникӣ беҳтарин ҳангоми харидорӣ кардани холодильники калон, тӯҳфаи калон, чангкашаки хитачи. салом арз мекунем ҳамватанони азиз. шарҳи муҳимтарин рӯйдодҳои ҷиноятии кишварро дар нашри навбати барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ ки аз ҷониби гурӯҳи эҷодии маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ омода шудааст, тариқи телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. бо шумо дар студия мо Рухсор Таваллузода. имрӯз дар барнома моҷаро дар оила, ҳамсар аз захми корди шавҳар ба ҳалокат расид. одамрабоӣ ва савдои ноболиғ, фарзандони хурдсоли худро беназорат нагзоред. агар дастгир намекард шумо чанд қа мефурӯхед гулака? $5000 ғоратгарӣ дар ҳолати мастӣ, тасарруфи маблағ ва телефони мобилӣ. ҷавони 30 сола бо ҷурми қаллобӣ ва дуздӣ ба даст афтод. онҳо аз ман мепурсиданд ки мо намефаҳмем банкоматро, пули моро онлайн моро синимат карда биде ва ман аз ин ҳамин истифода бурда кортҳои онҳоро гирифта, рамзи онҳоро аз худ мекардам ва дар ивазаш корти кӯҳнаи худро медодам. дигар банкомат пулҳои онҳоро синимат карда бо худ мегирифтам. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар барномаи навбатии ахбори вазорати корҳои дохилӣ. мутаассифона гоҳо муноқишаҳои оилавӣ ба ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин анҷом меёбад ки саривақт аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ба қайд гирифта шуда ошкор мегардад. дар шаҳри Ваҳдат байни зану шавҳари ҷавон ҷангу ҷидол сар зад ки дар натиҷа ҳамсар аз ҷониби шавҳар ба ҳалокат расид. шарҳи ин ҷинояти даҳшатбор дар гузориши Эҳсон Абдуллозода. оила он замон пойдору устувор хоҳад монд ки агар аъзоёни он дар доираи эҳтироми якдигар, кӯмаки мутақобила ва масъулияти баланди оиладорӣ рафтору муносибат намоянд. акси чунин амал боиси он мегардад ки осмони софи бахти оилавиро абрҳои тираи хусумату моҷаро фаро гирад ва зиндагии ширини аъзоёни оиларо талх гардонад. дар деҳаи зарафшон дуи ҷамоати деҳоти баҳори шаҳри Ваҳдат маҳз чунин якдигарнофаҳмии аъзоёни оила ба он оварда расонид ки шавҳар бо истифода аз корд ҳамсари худро захмӣ намуда ба ҳалокат расонад. ҳодисаи ҷиноят санаи 24 июни соли 2022 дар дохили манзили истиқоматӣ содир гардидааст. шарванд Табаруф Бахшулло Раҷабалиевич соли таваллудаш 1982 зода ва истиқоматкунандаи суроғаи дар боло зикр гардида бинобар сабаби нофаҳмӣ дар муносибатҳои оилавӣ бо ҳамсараш Ҷонмаҳмадзода Зебинисои Ҳидоятулло соли таваллудаш 1990 муноқиша намуда дар аснои муноқиша ва латукуб бо мақсади қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ бо истифода аз корд ба қисмати бозувон, шикам ва қафаси синаи ҳамсараш якчанд маротиба зарба задааст. дар натиҷа Ҷонмаҳмадзода Зебинисо ҷароҳатҳои вазнини барои саломатӣ хавфнок бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. хашму ғазаби яклаҳзаина ба он боис гардид ки Табаруф Бахшулло 3 нафар фарзанди ноболиғи худро аз меҳри модарӣ маҳрум намуда муддатҳои тӯлонӣ ҳаёти худро дар паси панҷара сипарӣ намояд. ҷинояти мазкур аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат ба қайд гирифта шуда ба таври фаврӣ ошкор карда шуд. дар шӯъбачаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат нисбати Табаруф Бахшулло Раҷабалиевич бо моддаи 110 қисми 3 банди В кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ки боиси марги ҷабрида гардидааст, парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда Табаруф Бахшулло Раҷабалиевич дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.
ашхоси батинату ҷиноятпеша баҳри ба мақсади ғаразноки хеш расидан аз ҳеҷ амали бешарафона рӯ намегардонад. сокини 35-солаи шаҳри Душанбе аз ҷониби мақомоти корҳои дохилӣ барои содир намудани ҷиноятҳои одамрабоӣ ва хариду фурӯши ноболиғ боздошт гардид. гузориши ҳамкоронамон оиди ин ҳодиса омода гардидааст. хариду фурӯши одамон дар миқёси ҷаҳонӣ ҳамчун ҷинояти вазнин ва поймолкунандаи ҳуқуқу озодиҳои инсон эътироф гардида, чунин намуди ҷинояткорӣ дар худ унсурҳои таҳдид ба ҳаёту саломатии инсонҳоро дошта бар муқобили озодии обрӯ ва эътибори шахсият мебошад. нафарони алоҳидаи ҷиноятпешае ки баҳри дарёфти пулу моли безаҳмат аз ҳеҷ ҷинояте рӯ намегардонанд, содир намудани вазнинтарин ҷиноятҳо барояшон амри табиӣ буда, зарару зиён дидани одамон барояшон ҳеҷ тафовуте надорад. аз ҷумла кормандони раёсати кофтгоҳи ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ Шаҳрванд Қурбонов Шавкат соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи кӯчаи айнии шаҳри Душанберо ки қаблан 3 маротиба бо ҷурмҳои дуздӣ аз озодӣ маҳрум гардидааст, бо гумони содир намудани ҷиноятҳои одамрабоӣ ва хариду фурӯши ноболиғ дастгир намуданд. боздоштгарда рӯзи 3 июни соли 2022 тахминан соатҳои 18:30 аз ҳудуди маҳаллаи Гипраземи пойтахт бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ писарбачаи 5-соларо ба ҳудуди боғи фарҳангию фароғатии Фирдавсӣ оварда қасди ба фурӯш бароварданро дошт. ҳаракатҳои номбурда ки зери коркартҳои оперативии кормандони раёсати кофтгоҳи ҷиноятӣ қарор дошт, пешгирӣ гардида ҳангоми ба фурӯш баровардани ноболиғ ба маблағи $5000 амрикоӣ ӯ аз ҷониби милитсия боздошт гардид. من با یک آدم شناخت شدم، با یک زنک فرزند در خوب بود، یک کودک. من شناخت شدم، من گفتم که مالک جون، من فریبش کردم، بچه یکم میگم میفروشم با شما. من روزی شیرو $5000 آمریکایی، این روزی شیر. رفتم جای دکان بزرگ، پیش بزرگ بکرزیم، چشم اینجا رفتم اینجا در خیش توقع گشتی سو گرفتم اکر دوداجو مروج میختی گفت واقعا مروج گرفتم چوک میدم بودم پشت پارک سخوبه و بخرم که کارگاه میرسم من دستگیر کردم. اگر دستگیر نمیکنه شما چند خواهم بفرستید بوده که؟ $5000 آمریکایی دلار 5000. من نیم ساعت فرزندم را گفتم نیافتم که هماندم از طرف میلیسیا به من زنگ آمد که فرزندم را از طرف شخص نامعلوم دزدیده شده است. فرزندم را یعنی آن شخص را دستگیر کردن و فرزندم را صحت و سلامت برگرداندند و من هماندم به میلیسیا خانه آمدم. فرزندم را صحت و سلامت دیدم. مینداری خود را میرسانم به کارمندان ریاست گفتگو جنایتی که فرزندم را به من صحت و سلامت گرداندند. нисбати далели мазкур тибқи талаботи моддаҳои 130 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон яъне одамрабоӣ ва 167 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон хариду фурӯши ноболиғон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида корҳои тафтишотӣ идома дорад. бо пешниҳоди матлаби мазкур аз сокинони кишвар эҳтиромона хоҳиш менамоем ки фарзандони ноболиғи худро беназорат нагузоранд то ба доми чунин нафарони ҷиноятпеша наафтанд. дар шаҳри ваҳдат як ҷавони 30-сола бо ҷурми қаллобӣ ва дуздӣ боздошт гардид. гумонбар бо роҳи фиреб маблағҳои шаҳрвандони шаҳри ваҳдатро аз они худ намуда, инчунин бо роҳи пинҳонӣ телефонҳои мобилии чанд нафари дигарро тасарруф намудааст. шарҳи ин ҷиноятҳо дар гузориши навбатӣ. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри ваҳдат дар асоси муроҷиати чанд нафар аз ҷабрдидагон нисбати Шаҳрванд Ҷобирзода Беҳрӯз соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Карим Исмоили шаҳри мазкур бо моддаҳои 247 ва 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. гумонбаршуда чанд муддат инҷониб ба боварии сокинони шаҳри ваҳдат ва ноҳияи рӯдакӣ даромада маблағҳои пулӣ ба даст оварда ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. чунончи дастгиршуда ба боварии соҳибкор Нафасов Умед даромада аз нуқтаи фурӯши телефонҳои мобилӣ як адад телефони мобилиро ба боҳонаи он ки бурда ба апаш нишон медиҳад гирифта ҷои ҳодисаро тарк намудааст. илова бар ин гумонбар ҳангоми дар деҳаи тезгари поён қарор доштанаш бо роҳи фиреб телефони мобилии Муслими Саттор сокини ноҳияи рӯдакиро гирифта бо баҳонаи он ки ба як дӯсташ занг мезанад ҳамин тавр ғайб мезанад. боз ҳаракатҳои зидди қонунӣ худро идома дода бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ ба боварии Шаҳрванд Нисолат Рашидова даромада корти пластикии номбурдаро гирифта аз банкомати Душанбе Сити 200 сомониро гирифта ӯро медиҳаду корти ӯро иваз намуда ба ӯ корти корношоямро пешниҳод менамояд. баъдан бо корти Шаҳрванд Рашидова аз банкомат 1000 сомонии ҷабридаро тасарруф намудааст.
шаҳрвандоне ки ман фреб кардам дар назди банкомати Душанбе Сити ман пешакӣ бо ҳамин мақсад омадам истода будам. Меомаданд, ман фреб кардам ки онҳо аз ман мепурсиданд ки мо намефаҳмем банкоматро, пули моро, маблағи моро синимат карда биде ва ман аз ин ҳамин истифода бурда кортҳои онҳоро гирифта, рамзи онҳоро аз худ мекардам ва дар ивазаш корти кӯҳнаи худро медодам ва ба онҳо мегуфтам ки банкомат пул надорад. Баъд онҳо аз ҷои ҳодиса мерафтанд, ман бошам аз дигар банкомат пулҳои онҳоро синимат карда бо худ мегирифтам. гумонбар чунин ҳаракатҳои зиёновари худро идома дода чанд нафар сокинони шаҳри мазкурро бо ҳамин тартиб фиреб додаву ба зарари иқтисодӣ гирифтор намудааст. ҳамзамон боздоштгарда дар дуздии телефони мобилӣ ва дигар ашёҳои сокинон даст дорад. айни ҳол тафтишот зарари расонидаи гумонбарро ба ҷабрдидагон наздики 15 000 сомонӣ рабт медиҳад. вобаста ба ин қазия корҳои тафтишотӣ идома дорад. мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон як далели ғоратгариро ошкор намуданд. сокини ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Самадов Рустам, ки дар ҳолати мастӣ қарор дошт, як нафар сокини дигари вилоятро мавриди латукуб қарор дода, телефони мобилӣ ва маблағҳояшро аз они худ намудааст. офоқи Қодириён ин ҷиноятро шарҳ медиҳад. зимни пешбурди як қатор корҳои фаврию ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи гуфтгӯҳи ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон дар асоси аризаи шаҳрванд Ҳакимов Улуғбек соли таваллудаш 1987 сокини шаҳри Бохтар оиди аз тарафи шахсони номаълум тасарруф шудани телефони мобилӣ ва маблағҳои пулиаш гумонбари ин ҷиноят Рустам ном шахс ки ба тафтишот номуайян буд дастгир гардид. ин нафар Самадов Рустам соли таваллудаш 1983 сокини ноҳияи Ҷалолиддини Балхи аст. Самадов Рустам бо мақсади ба даст овардани фоидаи муфт ва ғоратгарӣ машғул шуда бо ҳамроҳии ҳаммаслаконаш Раҳимов Ҷамшед сокини ноҳияи Кӯшониён ва Болтаева Фариза сокини шаҳри Бохтар бо маслиҳати пешакӣ ба шаҳрванд Ҳакимов Улуғбек дар терминали мусофиркашонии шаҳри Бохтар шиносоӣ пайдо намуда огоҳ мешаванд ки Ҳакимов бо худ маблағҳои пулӣ дорад. дар як ҷоягӣ бо ҳам нӯшокиҳои спиртӣ истеъмол намуда Раҳимов ва Самадов Ҳакимов Улуғбекро мавриди латукуб қарор дода аз ӯ як адад телефони мобилӣ ва маблағҳои пулиашро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд ки бо ин кирдори ҷинояткоронаашон ба ҷабр дида 4100 сомонӣ зарари ҷиддӣ мерасонанд. ёдовар мешавем ки Раҳимов Ҷамшед ва Болтаева Фариза саривақт аз ҷониби кормандони милитсия дастгир гардидаву нисбаташон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида ба суд ирсол карда шудаву ҷазои сазовор гирифтанд. инчунин аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бохтар як ҷинояти дуздӣ ошкор карда шуд. ин нафар Сулаймонов Исоқ соли таваллудаш 1989 сокини шаҳри Душанбе пеш бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. баъди ба озодӣ баромадан аз худ хулосаи лозимӣ набароварда такроран даст ба ҷиноят мезанад. чунончи Сулаймонов моҳи июни соли равон дар манзили истиқоматӣ ба иҷора гирифтааш дар кӯчаи Ҳувайдуллоеви шаҳри Душанбе ки ба Муҳаммад Юнусзода ва Омина тааллуқ дошт то санаи 26 июни соли равон зиндагӣ кардаву мақсади дуздии ашёҳои рӯзгори соҳибмулкро кардааст ва аз набудани соҳибхона истифода намуда шабона тариқи шикастани тирезаи манзили истиқоматӣ аз он ҷо тамоми ашёҳои рӯзгори соҳибмулкро аз қабили 2 адад телевизор, плитаи газӣ, 1 адад мошинаи ҷомашӯӣ, қолин, либосҳои занона ва дигар ашёҳоро тасарруф намуда қисмати аз онҳоро дар бозори ганҷинаи шаҳри Душанбе фурӯхтаву маблағҳои бо роҳи ҷиноят ба дастовардаашро дар эҳтиёҷоти шахсиаш сарф кардааст ки бо ин кирдори ҷинояткоронааш ба соҳибмулк 15600 сомонӣ зарари ҷиддӣ расонидааст. гумонбар шуда такроран бо ҳамин тарзу усул манзили истиқоматии шаҳрванди Иброҳимова Зебунисо сокини ноҳияи Кӯшониёнро ки дар суроғаи кӯчаи ваҳдати шаҳри Бохтар ба иҷора гирифтааст санаи 3 июни соли равон аз набудани соҳибмулк истифода намуда пинҳонӣ аз дохили яке аз ҳуҷраҳои манзили истиқоматӣ 1 адад телевизор ва 1 адад базаи антеннаро тасарруф намуда дар бозори ганҷинаи шаҳри Душанбе фурӯхта ба соҳибмулк зарари молӣ расонидааст. нисбати Сулаймонов Исоқ дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бохтар парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад.
дар ҳудуди шаҳри ваҳдат бахсус дар ҷамоати деҳоти нуъмон розиқи шаҳри мазкур молу ашёҳои рӯзгордории сокинони якранг ғайб зада ҷабрдигон бо ариза ба шуъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри ваҳдат муроҷиат менамуданд. фаъолияти шабонарӯзии мақсаднок баро мондани методҳои оперативӣ ва мушоҳидаву аз назаргузаронии манзилҳои истиқоматии ҷабрдигон аз ҷониби кормандони шуъбаи мазкур оқибат натиҷа дод ва силсиладуздиҳо ошкор карда шуд. ҳамчун гумонбар дар содир кардани ҷиноятҳои дуздӣ як нафар гумонбар дастгир гардид. ин аҳмадов ҷамшед соли таваллудаш 1976 сокини шаҳри кӯлоб мебошад. боздошт карда аз манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон ашёҳои арзишнок аз қабили мошинҳои дузандагӣ, телевизор, дастгоҳҳои дуредгарӣ ва дигар молу маҳсулотҳоро тасарруф намудааст. ҳамчунин маблағҳои пулии ҷабрдигон низ ҳадафи дуздии дастгиршуда қарор гирифтааст. дар маҷмӯъ дастгиршуда ба соҳибмулкон наздики 30,000 сомонӣ зарари иқтисодӣ расонидааст. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри ваҳдат ба чунин кирдорҳои боздошт гардида хотима бахшиданд. акнун ӯро мебояд барои кирдорҳои содир кардааш дар назди қонун ҷавоб гӯяд. дар деҳаи наврӯз аз он ҷо 4 адар мошина гирифтам ва боз дар деҳаи наврӯз ферефаратор ва асришениҳои лампавӣ гирифтам ва боз дар деҳаи наврӯз як телевизор ва як қолин парда гирифтам. боз дар деҳаи наврӯз як DVD ва як мошина ва ҳамватанони арҷманд, дар охири барнома хоҳони онем ки ҳамеша дар ҷомеаи мо адолату амният пойдор бошад. Тансияту хунобод бошед. хайр. тамошобинони азиз, иқдом сар шуда истодааст. дар мағозии молҳои техникӣ беҳтарин ҳангоми харидорӣ кардани халадилники калон, тӯҳфаи калон чангкашаки хитачи